салом алейкум бародаро, подписчикои азиз. Ина камера Canon 550. бародаро, инами камерара дидистин фурӯшияй касе желани дорад, ана мисол марҳамат. Инаи объективе ки ина майдашай иш просто қатиш тӯҳфаай. Ина касе харидор бошад дар 2500 сомон амера метиҳам. Ина мисол ана ҳамаи чиз мисол ба ягон дефект. Ина мисол зарядник, ана батарей, ҳатто прожектора мисол фар пар ҳамаи чӣ дора. Ана касе желани дошта боша марҳамат. Анаме адуши фурӯхта мешавад. Сумка пумка ҳамаи чӣ мисол ман ташкилиш кардагиам. Марҳамат, гуфтам як эълон кунам барои шумо. Ина тамошо кунед. Касе хоҳишманд боша марҳамат муроҷиат куна. хоб ободу сарбаланд бошед. Раҳмат барои тамошотон. бинед.